Арсенал давоми 3 моҳи охир бори аввал дучори бохт шуд ва мо тавре мебинем он ҳам аз тиме ки дар баробари худи Арсенал дар пойгаи қаҳрамонӣ метавонем гӯем иштирок карда истодааст. дар ин бозӣ агар мо аз лиҳози оморӣ назар афканем, ҳар ду даста бозӣ баробар нишон доданд ва Арсенал ки аз лиҳози хатти дифоъ каме мушкилӣ дорад, дифоъгарони ин тим осеб доранд ва дидем ки мушкилӣ низ дар замин буд ва дар охирин лаҳзаҳо маҳз як дарҳамбарҳаме ки дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Арсенал шуд ба гол оварда расонид ки бо ин гол Астон Вилла тавонист ки ба пирӯзӣ берасад. Ва агар мо умуман ба бозии Арсенал назар афканем, бинед ки охирин маротиби онҳо охири моҳи август аз Ливерпул шикаст хӯрда буданд ва давоми 19 бозии охир дар ҳама мусобиқаҳо Арсенал шикастнопазир буд. Аммо Астон Вилла тавонист ки Арсеналро шикаст бидиҳад ва дар ин миён Манчестер Сити ба Арсенал наздик шуд. ва Арсенал ҳамасола ҳамин гуна ҳастам гӯем хато намекунем, онҳо ҳамин хел пешсаф меоянд ва баъдан дар ҳамин шабу рӯзҳо метавонанд ки имтиёзҳои лозимаро аз даст бидиҳанд ва он дастҳое ки таъқибкунандаи асосии ин тим аст тавонанд ки аз Арсенал пеш бигузаранд. Тимбер дар хатти дифоъ начандон хуб буд, ман дар ҳамин бозӣ хатти дифоъи Арсенал начандон хуб бозӣ кард ва дар ин миён гарчанде ки гуфтем аз лиҳози уморӣ ҳар ду даста баробар бозӣ карданд, аммо Астон Вилла ки дар ин бозӣ дар майдони хонагии худ буд, ҳузури мухлисон, албатта он фишоре ки албатта буд, билохира ба он оварда расонид ки дар як дарҳамбарҳамӣ онҳо тавонанд ки дар ҳисоб ба пеш бароянд ва бозиро ба нафъи худ ҷамъбаст кунанд. Хуб, бубинед дарбораи заифии хатти дифоъи дастаи Арсенал болотар суҳбат кард Фаридун, воқеан ин ҷо дорад. Аммо агар мо ба рафти бозӣ то лаҳзае ки Букайо Сака дар майдон буд таваҷҷӯҳ кунем, на танҳо баробарӣ буд, балки қисман метавонем бигӯем Арсенал беҳтар буд дар қиёс бо Астон Вилла ва беҳтарин бозигари худро барои мисол Артета аз майдон мегирад, аслан аз ҳамон канор ҳуҷумҳо роҳандозӣ шуда истода буданд, натиҷа ҳам ба миён омада истода буд, вале баъд аз он дигар ҳамин канори рост кор накард ва дар натиҷа мо хавфу хатарро дар поёни ин рақобат дигар аз сӯи дастаи Арсенал надидем. Оё метавонем бигӯем ки ин як нав иштибоҳи худи Микел Артета ҳам буд аз нигоҳи тактикӣ дар рафти ҳамин бозӣ? чунин қарорҳо албатта барои он бароварда мешаванд ки бубинед Арсенал боз дар фронти дигар ҳам муборизаи худро идома медиҳад ва дар миёнаи ҳафта дар Лигаи Чемпион ҳам бояд ки як рақобати барқарор нишон дод. аз ин рӯ бубинед иштибоҳи тактикӣ аз чӣ сар мезанад, бозигарони калидиро бояд ба истироҳат фаро доданд дар кор ва ҳам бозигарони дигар ҳам шонс мегиранд. аз ҳамин чиз тақвими зич чӣ ки ҳар сола дар чемпионати Англия аст ва ҳамон рақобатҳое ки дар Лигаи Чемпион мешаванд таъсир мерасонад бевосита. Имонбек, мазарат дар ҳамин ҷо ин чизе ки шумо мегӯед воқеан ҷо дорад, аммо агар мо шароити ҳозираи Арсеналро дар Лигаи Чемпионҳо бо ҳолате ки дар чемпионати дохилӣ аст муқоиса кунем, оё беҳтар нест ки қувваро ин шабрӯз бештар ба мусобиқаи дохилӣ равон кунед, чунки дар Лигаи Чемпионҳо имкони баромадан бештар аст барои Арсенал. дар чемпионати дохилӣ мубориза ҷиддӣ аст, дар 5 бозии охир 2 мусовиам буд пеш аз рақобат бо дастаи Астон Вилла. яъне наметавонем бигӯем ки ин як тасодуф буд ки дастаи Арсенал дар баробари Астон Вилла барои мисол имтиёз аз даст дод, чунки намунаҳои онро мо дар рақобатҳои қаблӣ бо Сандерленд ва дастаҳои дигар ҳам дидем ки Арсенал имтиёз аз даст дод. гап сар ҳамин ҷо меравад. бубинед вақте ки фикри он чемпионатро мекунанд, ҳарчанд ки дар он ҷо вазъият ба қавли туғри ҳам бошад, валекин бубинед баъзан тағйиротҳое мешаванд ки боиси тағйиротҳои номуваффақона ба анҷом мерасанд. ҳамин тағйиротҳои кадрие ки мо ин ҷо ишора кардем, бубинед вақте ки Сака воқеан ҳам як бозигар аст ки на дар бозии муқобили Астон Вилла ва на дар бозиҳои давраи пешин, балки сар аз 2-3 мавсими ахир ӯ воқеан ҳам яке аз нафарони калидии даста аст, лидер аст. парсол мо мушоҳида кардем ки дар набуди Саки Арсенал чугуна дучори мушкил шуда буд вақте ки ҷароҳат бардошта буд ва ин чиз албатта ин иштибоҳ то ҷои вазъияти Арсеналро на танҳо барои ҳамин бозӣ, балки дар ҷадвал танг мекунад. бубинед Манчестер Сити пирӯз мешавад ва аллакай ҳамон таносуби холӣ миёни ин ду даста ва ду хол кам шуд ва Арсеналу зарур аст ки то соли нав ки ду бозии боқимондаро дорад, бояд ки дар ҳамин бозиҳо натиҷаи 100% ба даст орад ва барои Арсенал аз як ҷиҳат бадам аст фишорҳо дар амун рақобати чемпионӣ ва наздикшавии ҳарифони эҳтимолӣ ба назди Арсенал дар ҷадвал ин чиз албатта фишори иловагиро эҷод мекунанд ва дигарон аз ҷумла мо ҳам албатта ки суханҳо баланд мекунем. бубинед боз ҳам ҳамон дарди Арсенали ҳарсола ӯро домангир шуд ва ин даста дар рақобати қаҳрамонӣ билохира боз ҳам наметавонад ки муваффақ шавад, вале муҳим аст барои Арсенал ки маҳз ҳамин марҳилаи калидитаринро
پس سر کند مرحله بوکسینگ دی می شود مرحله مهمی چمپیونات که باید که خولهای هرچی بیشتر را گرفت و ما فکر میکنیم که دو بازی باقی مانده ارسنال اگر که با نتیجه 100 فایز جام بست کند و میانه هفته یکی از تعقیب کنندگان ارسنال منچستر سیتی که ریال مادرید بازی میکنند البته که خونه‌خو برای منچستر سیتی در دور بعدی پرمیر-لیگ انگلیس مشکل می شود در صورت از دست دادن خول از جانب سیتی و در دو بازی با نتیجه 100 فایز گرفتن دسته ارتتا ما باز هم روماریم به همون باری کامل زدی دسته واقعا از همه بیشتر شانس داشته فاوریت بودن ارسنال در روی قهرمانی این چیز اگر باید همین حالتها اگر که عملی شوند ارسنال میتواند که یک سر بالا کند و یک نیروی الهی انگیزه بیشتر بگیرد در روی پایگاه قهرمانی و اگر که ببینید در صورتی برعکس باز هم خول کم کردن گیرد ما فکر نمیکنم که ارسنال بعداً به خود آمده میتواند